слово мекадам мани жада уж закон буд ишқи дигар одамани жа қиматай марзон буд шиштаги да хона сихта дасту қаламай гошай ман нишама гирифтан мегирифта ҷон ман махали вақто дарди пас бинай ватано ёшиқдаи ҳаёти боқинай ёшиқи камбағали ия дунёи наваю пацанаки дадака маниша ҷон заба агар ки гӯшка деста боши маниша ҷони ман майнаи сари тоза эҷод нист раҳои ман бӯи майдача оҳ бӯи ҳаром ду сол пешава рӯз бекарди ту баром каши лёкаки ғаф мошинаки баланд да пеши мошин маниша ҷон сар баланд оҳулиб гайди ҳаёти нав барои ман фиэм ба ёдам ягум назад дили ман маниша намефорам ном дагирам дуюм бора айди биён шида пеш гирифтак бандитора соат як ниме шав шид эди бедор эди ловар баска хаши гӯшкани надора маниша намефора ном дагирам дуюм бора айди биён шида пеш гирифтак бандитора соат як ниме шав шид эди бедор эди ловар баска хаши гӯшкани надора базепак ба чӣ мақсад дил ма пурди хирсанди ё ҳаёт ма хишрува қимати хурди нолаи ма садо метада тоҷикистон оҳи ма мегирад охи мебрита ҳаром мисра нестай дафтарам хуршедол як дабарам ма гуфтам маниша оянда мешавам сарам оҳулиб гайди ҳаёти нав барои ман ҳарфи эм ба ёдам ягум назад дили ман оҳулиб гайди ҳаёти нав барои ман ҳарфи эм ба ёд ягум назад дили ман айтанка то сад барга сари хам дили рафо дилам суроғ шид ҳарфи эм да бармон шақае нахонам дарди ту азоб метад чӣ баки хокистари сӯхтагира бод метад ёди тета дили ма мондагие хотира ёди ишқи ту комрӯз ай дунё мебарам маниша намефорам ном дагирам дуюм бора айди биён шида пеш гирифтак бандитора соат як ниме шав шид эди бедор эди ловар баска хаши гӯшкани